خب татами рақами 2 Назаров Ҷумабек ҳаст Ноя Шариту Назаров Ҷумабек кунҷи сурх ва Мунавваров Муслимҷон Боймуродов кунҷи кабуд марамад хол сурх хол сурх як хол кабуд ду хол сурх як хол сурх вайна татами рақами 2 варзишгарон Назаров Ҷумабек кунҷи сурх шлеми сурх Шаритус ва Мунавваров Муслимҷон Боймуродов кунҷи кабуд шлеми кабуд хол сурх як хол сурх ба татами рақами 2 тайёрӣ мебинад дар вазни 40 килограмм Абдуллоев Азим аз толори варзиши Лион кунҷи сурх шлеми сурх ва муҳити аҳлидин Фархор кунҷи кабуд як хол сурх як хол сурх стоп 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 ба татами рақами 2 тайёрӣ мебинад дар вазни 40 килограмм варзишгарон Абдуллоев Азим аз сабаби фарқиятҳои холҳо шлеми сурх ғолибиятшо ба Аҳлидин Нояи Фархор кунҷи кабуд шлеми кабуд мешавад